ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хуша. имрӯз 3 июни 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 134 сомону 50 дирам. гӯш кине ки дар имрӯза видео ма чира гап мезанам. хонаҳои арзонак астаи дар ноҳияи ёвон шаҳри бохтар, ду хонаи арзон астаи дар шаҳри душанбе, якмаш дар ноҳияи исмоили сомонияй, диемаш дар пеши мошинбозори нав. квартирои арзон астаи дар ноҳияи восе, шаҳри исор, шаҳри турсунзода ва шаҳри душанбе. қизиқи видео ҳамия ки хонаҳои заминӣ дар ин видео гарини бисёрай ва дукомната квартираи 125 000 сомонай. бардори ғарибам, шумо метавонед ки дукомната квартирара 929 000 рубл да бихарен. ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам. видео имрӯзара ба қизиқ то охира тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода мақбул мешава. мисли ҳар вақте аддона лайкира бижиқен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. мерем акӯстуста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардани як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. бардрои азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза ба чаи ачкидор навора сар мекунад. бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, маҳаллаи Гилистон, номи пешинаш Хорзор будай, гардиши Харангон, 600 метр болотар, 4 сотиқ замини бардрои азиз, 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагич хелек десен, овсич мега ҳастай, магазин, мактабаш 300 метр дур будай. бо ҳавои хуби кӯҳӣ дора, мега мешава ки дачашам кунӣ. нарша бардрои азизам 333 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен арзон мешава. ва соҳиби хона гуфтагия ки варианти Алиширам мебинем. бардрои азиз, ана маълумотша дар бар экран навистагием. агар мисол ягон чизи Алиши дошта бошен, мега ки варианти Алиширам мебинем. ва бардрои азиз, хеле ки гуфтам, нархиш 333 000 сомонӣ мега. таргават мекунад. дӯстони азиз, якай савдотиҷӣ навора давом мета. бо диққат гӯш кунед. дием хонаи арзона гап мезанам. и хеле нархи наво фақат дар ин канали савдотиҷӣ мебинед. шерои нар мардак боре. хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши мошинбозори навда, пеши мошинои портеродай. 2 сотиқ заминаи дар хона кардаги баня кухни дар дарун шай. ремонташ пад абоя бардрои азиз хелек десен. овсеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% бо сертификат дора. ҳуҷҷатош мега 100% бо сертификат доштаи. гирди хона маҳкам кардагӣ ҳоҷатхонаш берандаи бардрои азиз. нархша мега ки 200 000 сомониш бугу. 200 000 сомон. касе харидор боше бардрои азиз, занг бизанен, бигӯен ки номерои канали савдотиҷӣ гирифтам, шумода арзон мекунад. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардрои азиз, агар шумо реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин ё ягон магазин ё ягон мисол ана техника, чизе ки барои фурӯш боша, метавонед ки бардрои азиз дар намин рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. бардрои азиз, ин рақамҳо ана киштагия не ки имо WhatsApp кор мекунад. агар битонем бардрои азиз чизе ки фурӯшӣ дошта бошен, дар WhatsApp шурӯъ кунед. ман барои харидорора дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаи киногиш мекунам. бардрои азиз, компания ки бозоралӣ ва компания ки назара шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, гиҷои да ки ҳами бародарода удобния мерава, ай ҳамуҷа шуморо мегира ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда миёрам. бардрои азиз, мошиношон мошинои замонавӣ, мошинои киногиам. бардрои азиз, ин компанияи беҳтарин айда. хулоса бардрои азиз, ин якҳо чанд қашид ки дар ҳамин кору боранд.
мақсад ки соқ саломат бурда сумана шумора мебара меора. нарша гуфта ки 7500 рубл бугу агар ҳози занг бизанӣ бугӯ ки номеро райнами канали Сауду Тиҷи гирифтам туда скидка мекуна Шеринар. Шеринар ай кор омадагӣ мондааш дагӣ хиякуфе талхабзаки ховуд бурдесай. Бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештаронамаш Қурғонтепа, яъне ки мегӯянд ки Қирған хонаи арзон бубон ина бардруи азиз. Хона дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қирған, ана 3 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ. шаҳри Бохтар Савхози Файзалӣ гуфтагия бардруи азиз. Ремонт коробка хайна мисол трезош задагӣ 3 сотиқ 4 дар хона нархш мегӯяд ки 200,000 сомонӣ. 200,000 сомон бардруи азиз. ана занг бизанен, маслиҳат кунен, касе харидори аниқ боша. дӯстони азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. ана касе тамошо кардесай шерои нар бе лайк наренда. лайк да пештонай ба қошиқчаи шакархӯрӣ бизанен лайка. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, хонаи детаҷаи фасони хушрӯ кардагӣ 8 сотиқ заминда 5 дар хона кардагӣ, ремонтиш коробка будай. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи дастгирак навистагия назди мактаби 5. без ремонтай мега 8 сотиқ замин, нархиш 180,000 сомонӣ. касе харидор бошем бо арзон мешава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ака бардруи азиз, касе ки квартира харен, аммо ошнота файрод ки аммо квартира харай. мегзарем ба квартираи фурӯшӣ бардруи азиз, аммо бародара файрод ки бия квартираро тамошо куна. квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Восе, духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 64 квадратни метрай. дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагия ки квартира дар ноҳияи Восе, кӯчаи ана Султони Кабир, ноҳияи Восе, кӯчаи Султони Кабир, 4 ошиёна, духонага ремонти беҳтаринай. на самом деле ремонташ зурайда мада маъқул шид. нарша мега ки 220,000 сомон, касе харидор бошем бо арзон мешава. бардруи азиз, нигоҳ кунен числаи видеоро, агар барвақт боша занг бизанен, агар дер шидагӣ боша занг назанен ки квартирора уже фурӯхтагиай. имрӯз бардруи азиз 3 июни 2023. ба ёдтон бигирен, ана барвақт боша занг бизанен, дер шидагӣ боша занг назанен. видеои пешнар аҳамият додум. бисёри бардро гуфтанд ки шаҳри Душанбе ягон квартираи арзон бимонед. ина бардрои аз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ана тарафи Зарнисор да. бо диққат гӯш кунед, ҳози ҳамаша гап мезанам. ана квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, духонага квартира дар 10 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай. дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагия ки хона 100% ремонти замонавӣ кардагӣ, светч постоянӣ ҳастай, овуш мотор задагия мега. харидори аниқ боша занг бизана, бо муомила дора. хона дар шаҳри Душанбе, тарафи Зарнисор, назди таксиёи Ҳисор да. нарша бардруи азизам 250,000 сомон мега. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест бардруи азиз. касе харидори аниқ бошем ба занг бизанен, маслиҳат кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ака мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза, ку ки чандум лайк аҷиқидага комментаро да бинависем бардруи азиз. мада интересни айда, ку чандум лайк аҷиқиден шумо. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай. дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагия ки хона ремонт кардагӣ, дар 1 этаж қарор дорад, овуш постоянӣ ҳастай, термоз дора мега. абоёи мошини часпондагӣ, пишти кохи нур да. документош 100%, номи харидор да оформим мекунем, метем мега. харидори аниқ боша занг бизана, муомила дора. срочни фурӯхта мешавад, яъне ки ана фаврӣ будай бардруи азиз. нарша 215,000 сомонӣ мега. харидори аниқ занг зада маслиҳат кунед. бардруи азиз, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. хаста набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен бардруи азиз. анаи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, духонага квартира дар 10 этаж қарор дорад 47 квадратни метрай. дом навастройка квартира без ремонт коробка. соҳиби квартира маълумот додагия ки ана квартира дар шаҳри Ҳисор, як хонага 47 квадрат дар 10 этаж қарор дорад. дом бардруи азиз 11 этажа будай, сохтумонаш дар 10 этаж рафтесай. нарша бардруи азизам чихеле ки дар бар экран навистагии маълумот шуда, нархиш 125,000 сомонӣ.
арзон мекуна намекуна навистагӣ нест, харидорой аниқ занг зада маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. хай дӯстони азизи, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза дар охири видеоя 4 та чақчақ мекунем, баъд мерем хоб мерем. дӯстони азиз, хай аз куҷое ки хонаи заминӣ, аз куҷое ки квартираи фурӯшӣ рӯй кардан ҳаракат кардам, якта ба якта нархҳошро гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. хай ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор, барои дастгирӣ кардани канали Саудотиҷи. канали Саудотиҷи ай бардуи азизӣ. ҳамун як доналае ки бепала бижиқен касе дар канали мо ба мисол бори аввал тамошо кардесен, форатон ки ай ҳами канал замин, хона, квартира бихарен ягон рӯз, канал да бардуи азиз нем поён да кнопкаи подписатсия номро ҷиқиден, зангулачара дар бологӣ монем бардуи азиз. фаҳмидена? Подписатсияра ҷиқиден, зангулача мебарояд дар бологӣ монен. вақти ма ки мисол видеои нава дар канал мондам, сразу шумода сообщение мерава, яъне ки уведомление мерава, медроен видеоҳои мара якмин шида тамошо мекунем. мисол и видеоҳои ма ранги кинои туркӣ қизиқ қайда бардуи азиз. хулоса бардуи азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. касе то охири видеора тамошо кард, 5 звездара бинависа. дига гапам надорум бардуи азиз, 5 звездара ётон набурен. хулоса хаяк. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.